мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. Фаррух Зокиров, сокини 45 солаи ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро барои ғоратгарӣ дастгир намуданд. Зеро баъди муноқиша бо ҷавони 26 сола бо истифодаи зӯроварӣ аз киссаи ӯ 6450 сомонӣ тасарруф кардааст. ҳодисаи ҷиноятӣ санаи 6 май дар рӯзи равшан соати 8 дар кӯчаи Абдуманнон Насриддинови ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров содир шудааст. Шаҳрванд Зокиров Фаррух Ҳайдарович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми дораи воситаи нақлиёт бо баҳонаи роҳ надодан барои пешгузарӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Шариф Халилови 26 соларо дар рӯбарӯи ошхонаи мақсуди дилҳо манъ намуда дар баробари баҳзи лафзӣ муноқиша ва латукуб менамояд. Зимни часпу талоши ҷисмонӣ бо истифодаи зӯроварӣ аз киссаи Халилов тасарруфи 6450 сомонӣ пули нақд ҳаракати фаъолона ва қасдонаи дигари ҷиноятӣ аст, ки дар фарҳанги ҳуқуқи ҷиноятӣ ғоратгарӣ бандубаст шуда бо хусусият ва дараҷаи хавфи барои ҷамъият доштааш ҷинояти махсусан вазнин эътироф шудааст. Сабаби ин пула тасарруф карданатон чӣ буд? Барои чӣ гирифтед? Намедонам боли алама мама чӣ кори кардостикум намедонистам. муроҷиати ҷарбдида ба мақомоти милитсия ғоратгарӣ будани ҷиноятро ошкор сохт. ҳарчанд дар аввал гумонбаршуда Фаррух Зокиров кӯшиш мекард ҳаракати тасарруфкориашро пинҳон кунад, аммо милитсия бо ҷамъоварии далелҳо аз ҷумла дарёфти маблағи пулии тасарруфшуда исбот карда тавонист, ки дар кирдори гумонбаршуда аломатҳои таркиби ҷиноят ҷой дорад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. рафтори ғалат роҳи гумонбаршуда Зокировро ба маҳбасхона тахту ҳамвор намуд.